ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Тоҳир Маҳмудзода ва Ҳабибай Комил. Салом. сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон идома дорад. боздиди сарвари давлат имрӯз дар ноҳияи Данғара давом кард. бо дар назардошти мавқеи калидии бахши маориф дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59-ро ифтитоҳ намуданд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкасбони мо. 16 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар вилояти Хатлон ба ноҳияи Данғара ташриф оварданд. сарвари мо ғарқ дар нури саҳар, бо ғурури тоҷикӣ омад ба дар ҷабин фарри каёнӣ ҷилвагар, аз қудумат сабзаю гул баҳравар, пайки шодӣ аз шумо ояд ба миллат, дам ба дам марҳабо бар Данғара, эй пешвои муҳтарам, хуш омадед пешвои муаззами миллат. ҳадафи ташрифи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз бахшидан ба фаъолияти як зумра иншооти нав, шиносои бо рафти ҷамъоварии ҳосилу гузарондани кишти такрорӣ ва мулоқот бо фаъолон мебошад. мо чароғи ақлу ирфонро фурӯзон мекунем, барқи донишро ба ҳар су шӯлаафшон мекунем, бо дари бикушода даъват сӯи ирфон мекунем, ҳар тақозое ки баҳри дониш аст он мекунем, пайравӣ аз пешво дар меҳнату сидқу сафо, хизмати халқу ватанро аз дилу ҷон мекунем. қадаматон ҳумоюн бод муҳтарам ҷанобёлӣ. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара нахуст бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59-ро ифтитоҳ намуданд. شهر نوازی ملتی ما شهر
бинои нави муассисаи таълимӣ аз 2 қисм ва 4 ошёна иборат буда масоҳати умумии қитъаи замини он наздики 2 гектарро дар бар мегирад. дар маҷмӯъ бинои нави муассисаи таълимӣ барои 1240 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. боиси ифтихор ва сарфарозист ки мо дар чунин сарзамини зебову биҳиштосо умр ба сар мебарем. таваҷҷуҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф дар мадди аввал буда, ин соҳаро ҳамчун соҳаи афзалиятнок ва калиде дар ҷомеа меҳисобад. мо омӯзгорон пештар дар муассисаи хурдакаке ки ба талаботи замонавӣ ҷавобгӯ набуд кор ва фаъолият менамудем. имрӯз бошад бо ташаббуси ҷаноби олӣ мо соҳиби чунин муассисаи наву замонавӣ ки бо тамоми таҷҳизоти ҳозиразамона ҷавобгӯ аст гаштем. мо омӯзгорони ҷавони ин даргоҳи илму маърифат ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ваъда медиҳем ки насли ояндаро насли забондону бо фарҳанг тарбия намоем то ки дар пешрафти ободию миллату давлати хеш саҳмгузор бошем. муассисаи нави таълимӣ дорои синфхонаҳои фаннии физика, кимиё, биология ва компютерӣ мебошад ки онҳо бо 25 компютер, 24 ҷуфти мизу курсӣ ва таҷҳизоти лабораторӣ барои гузарондани озмоишҳо таъмин гардидааст. ассалом пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллат, мо толибилмони ин муассиса шукргузор аз он ҳастем ки шумо ба мо чунин муассисаи муҳташаму барҳаворо ҳадия намудед. муҳтарам ҷаноби олӣ, шумо дар паёми навбатии худ таъкид намудед ки солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзист. мо толибилмон ваъда медиҳем ки илмҳои дақиқро аз бар намуда баҳри пешрафти мамлакати худ саҳмгузор хоҳем шуд. мо ҷавонон қалби бедори ватан, илму дониш ҳастии мо ҷону тан. фароҳам овардани шароит имкон медиҳад ки ҳавасмандии насли наврас дар доираи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои аз худ кардани илмҳои дақиқ бештар шавад. мо дар ин муассиса бо тамоми лавозимотҳое ки ба мо дар корӣ мебошанд ашёҳои хониш ба ҳама ҷиҳата таъмин ҳастем ва мо аз ин имкониятҳо бо самаронӣ истифода мебарем. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, синфхонаҳои таълими меҳнат барои духтарон бо дастгоҳҳои адрасбофӣ, қолинбофӣ, мошинҳои дузандагӣ ва синфхонаҳои таълими меҳнат барои писарон бо асбобҳои дурезгарӣ, тахтабурӣ ва коркарди оҳан муҷаҳҳаз гардонида шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави муассисаи таълимиро дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи маориф муҳим арзёбӣ намуда, насли наврасро бо истифода аз чунин шароити муосир барои омӯзиши илмҳои замонавӣ ҳидоят карданд. ба асосгӯи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён менамоям ки ба мо чунин муассисаи наву замонавӣ ва ба талаботи замон ҷавобгӯ тақдим намудааст. солҳои 2020-2040 ки 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ дар соҳаи илму маориф қабул шудааст, мо омӯзгорони ҷавонро водор ба он месозад ки дар таълиму тарбияи насли наврас саҳми худро гузорем. барои баланд бардоштани қобилияти зеҳнии хонандагон муассиса дорои синфхонаҳои шоҳмот, толори варзишии замонавӣ бо 100 ҷойи нишаст, ошхона барои 60 нафар, маҷлисгоҳ бо 150 ҷойи нишаст ва китобхона бо 20 ҷойи нишаст мебошад. толори варзишии муассиса дорои тенниси рӯи миз, таҷҳизот барои обутоби бадан, бозии волейбол ва баскетбол мебошад. дар бинои қаблии муассиса норасоии ҷойҳои нишаст барои хонандагон ва набудани шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас аз мушкилоти асосӣ ба ҳисоб мерафт. мактаби кӯҳна ҳамагӣ 6 синфхона дошт. ҳамасола зиёдшавии шумораи хонандагон дар маҳаллаи 11-уми ҷамоати деҳоти корези ноҳияи Данғара ва бештар шудани талабот ба омӯзиши илмҳои замон бошад, заруратро барои бунёди чунин як муассисаи таълимӣ тадриҷан дучанд менамуд. ҳаминро ба инобат гирифта соли 2019 бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 бо ҷалби
سرمایه آغاز گردید. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با طرح بنیاد بینا بهای بلند داده آموزگاران را برای استفاده پوره از امکانیت و مسئولیت شناسی جهت تعلیم و تربیت نورسان وظیفه‌دار نمودند. در دهه ما چنین مؤسسه زیبای و زمانوی با تمام تجهیزات حاضر زمان گشاده شد که این باعث افتخار ما خوانندگان می باشد. برای صاحب معرفت گردانیدن ما بسیار آزمون المپیاده ها و چاره‌بینی ها تشکیل نمودند که خوانندگان بالای قدر را در جامعه امروزه و دیگران معرفی نمایند. من از نام تمام طالب علمان این دبستان میnnت‌داری خود را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی می رسانم و قول می دهم که با بهای خوب و اعلا و رفتار نمونوی تحصیل نموده در آبادی و رشد تاجیکستان عزیز سهم باسازای خود را می گذاریم. همزمان در شفت بینا میدانچه زیبا و زمانوی ورزشی به استفاده داده شده است. بینای نوی مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 59 با ساخت معماری زمانوی بنیاد و در صحنش گلوب و تاهای آرایشی شنانده شده است. همچنین با مقصد ارجگذاری به مقدسات ملی در صحن مؤسسه در بلندی 17 و از 5 متر پرچم برافراخته شده گرد و اطراف آن با ساخت معماری زمانوی آرا داده شده است. برتری دادن به استفاده مصالح ساختمانی از استحصال کنندگان وطنی اگر از یک جانب صفت بهتری کار را تامین نموده باشد، از جانب دیگر این دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت به فعالیت بخش خصوصی دانسته می شود. افتتاح بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 59 در محله 11 دهات کوریز ناحیه دنغره در دایره آمادگی ها با جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ادامه روند سازندگی ها در مملکت صورت گرفته امکان می دهد که خوانندگان در شرایط معاصر دانش‌های زمانوی را از خود نمایند. شرایط مساعد فراهم آوردن به خدمتچیان دولتی از سمت‌های مهم سیاست اجتماعی راهبریت عالی سیاسی مملکت محسوب می شود. در همین زمینه و در دایره چاره‌بینی‌ها به مناسبت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه دنغره، اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای نوی شعبه حفظ محیط زیست را مورد استفاده قرار دادند. خبر داده شد که در رفت کارهای ساختمانی در این انشاءات 70 نفر کارگران متخصصان محلی اشتراک کرده آن در مهلت پیش بینی شده با صفت بلند معماری به استفاده داده شد. 16 ایون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان بینای نوی شعبه حفظ محیط زیست ناحیه دنغره را در وضعیت تنتنوی مورد استفاده قرار دادند. شد وطن انگشتری زینهار در انگشتی ده از تلاشی زادهی صاحب نگینی دنغره خوش آمده پیشوای معظم ملت. بینای شعبه حفظ محیط زیست با طرح معاصر و نقش و نگار ملی ساخته شده تحفه ارزنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به استقبال جشن پرافتخار ملی 30 سالگی استقلال دولتی برای کارمندان و متخصصان این نهاد به حساب می رود. باعث افتخار است که امروز اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای شعبه حفظ محیط زیست ناحیه دنغره را که در سطح بین المللی با تمام شرایط جوابگو می باشد با استفاده دادن میnnت‌دار از آن هستیم که با این غمخواری پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که نسبت ما متخصصان ساحه غمخواری ها ظاهر می نماید ما کوشش به خرج می دهیم که فعالیت خود را در این سمت حفظ محیط زیست دو چند زیاد نموده بهر آبادی وطن سرسبز گرداندن وطن عزیزمون سهم نظر است گذاریم.
ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои маъмурӣ аз 5 ошёна, таҳхона, маҷлисгоҳ бо 68 ҷойи нишаст, осорхона, ташхисгоҳ, китобхона, меҳмонхона, мавзеи зебо барои истироҳат ва машғулиятҳои варзиши сабук, инчунин дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи октябри соли 2018 аз ҷониби фармоишгар Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, он дар муҳлати пешбинишуда бо сифати баланди меъморӣ ба истифода дода шуд. аз рӯи тарҳ дар таҳхона ошёнаи якум, дуюм, сеюм ва чоруми бинои замонавии шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Данғара таҷҳизоту дастгоҳҳои лозимаи соҳавӣ аз ҷумла ташхисгоҳ, маҷлисгоҳ, гӯшаи олами ҳайвоноти нодир ва набототи Тоҷикистон, китобхона барои мутолиаи ашъору асарҳои илмию бадеӣ ва соҳавӣ бо шароити зарурӣ ва мутобиқ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст. президенти мамлакат зимни шиносоӣ ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ҷиҳати роҳандозии тадбирҳои тарғиботӣ дар байни аҳолӣ барои тозагии муҳити атроф ва ҳифзи олами набототу ҳайвоноти нодири Тоҷикистон ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар ҳамин ҷо ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гӯшаи олами ҳайвоноту наботот ва имкониятҳои экологии Тоҷикистон, ки дар он ҳайвоноти нодир ва паррандаҳои зебо ба таври сунъӣ сохта шудааст, муаррифӣ гардид. дар китобхона гӯшаи президент таъсис дода шудааст, ки дар он асарҳои мондагори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон китобҳои тозанашри илмию бадеӣ, ки беш аз 2000 ададро дар бар мегиранд, ҷамъоварӣ гардидааст, ки аз ин шароит кормандон метавонанд бо самар истифода намоянд. дар китобхонаи шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Данғара қарор дорем. дар китобхона зиёда 2000 китобҳои адабӣ, илмӣ, соҳавӣ ва китобҳои электронӣ мавҷуд мебошад. мо дар вақти холигӣ метавонем аз ин китобҳо истифода намоем. миннатдории худро ба пешвои миллат мерасонем, ки барои мо чунин шароитҳои хуб фароҳам оварда. дар ошёнаи панҷуми бинои шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Данғара бо мақсади истироҳату фароғати кормандон меҳмонхонаи замонавӣ ва толори васеъ барои гузарондани чорабиниҳои байниидоравӣ бунёд гардида, он дорои шароити муосири хизматрасонӣ мебошад. меҳмонхона бар ҳаво ва бо тарҳи хеле зебо сохта шуда, бо шароити мусоид аз ҷумла рахти хоб, ҷевон, яхдон, телевизор ва мебелҳои замонавӣ таъмин мебошад. дастгоҳи хунукунӣ утоқҳои корӣ пешбинӣ кардем. системаи дастгоҳи хунукунӣ ҳар як утоқи корӣ насб карда шудааст. тарзи таъмири бино мо ҳаракат кардем, ки масолиҳҳои табиат ба наздиктар, ки системаи пластикӣ ки зарараш ба одамизод мерасонад, камтар гардонем. дар маҷмӯъ ҳозирагии замона кати агар нигоҳ кунем, дар стандартҳои ҷаҳона кати ҷавобгӯ аст. иқлима нигоҳ кардем, ки мисол гарми ҳаво, хунукии ҳавои ҳамаша ба инобат гирифта ҳамаи чизи маҳсулоте ки муосири ки ҳозир ҳаст ҳамина истифода бурдагӣ. қисмати болои бино макони зебои тамошобоб ва истироҳат барои кормандону меҳмонон мебошад. дар ин макон ҷиҳати ташаккули тарзи ҳаёти солим ва машғулияти кормандон ба варзиши сабук шароити арзанда муҳайё карда шудааст, ки онҳо метавонанд дар вақтҳои фориғ аз кор ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шаванд. дар доираи корҳои ободонӣ гирду атрофи бинои мазкур сафолакпӯш гардида, гулҳои рангоранги мавсимӣ ва зиёда аз 100 бех ниҳоли дарахтони ороишӣ шинонида шудааст, ки ба намои берунаи бино зебоии хоса зам мекунад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти корези ноҳияи Данғара муассисаи таълимии коллеҷи тиббии иҷтимоиро ифтитоҳ намуда, бо шароити корию хизматрасонии иншооти мазкур шинос шуданд. ин иншоот дар доираи тантанаҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фаррух Самизода бунёд гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо.
16 ایون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دهات کارزی ناحیه دنقره مؤسسه تعلیمی کالج طبی اجتماعی را افتتاح نموده با شرایط کاری و خدمترسانی انشاءات مذکور از نزدیک شناس شدند. نامبردار دلیر و قهرمان خوش آمده. تاج بر سر وارث سامانیان خوش آمده. از پی ابن سینا ایفا به هستی میکنه. در طبابت هرچی را با چیره دستی میکنه. از سری صدق و صمیمیت با کسب خویشتن احتیاجمندی دوا را سرپرستی میکنیم. ما طبیبان میخوریم سوگند در نزد شما. خدمتی ارزنده تا روزی هستی میکنیم. خوش آمده پیشوای معظم ملت. مؤسسه تعلیمی کالج طبی اجتماعی ناحیه دنقره در پرتو دستور سپارش‌های به واسطه سرور دولت محترم امامعلی رحمان در دایره تنتنه‌ها به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی از جانب صاحبکار وطنی فروخ دولتعلی بنیاد گردیده دارای شرایط مساعد تعلیمی میباشد. مساحت عمومی زمین مؤسسه 0 از 100 10 هکتار را تشکیل داده بنا از 7 آشیانه، تهخانه، 26 صنفخانه بر هوای تعلیمی، اتاقهای کاری، کتابخانه، صنفخانه کامپیوتری و دیگر انشاءات یاریرسان عبارت میباشد. همه صنفخانه و حجره های کاری با دستگاه و تجهیزات ضروری و میز و کرسی های نو و زمانوی تأمین میباشند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی از شرایط معاصر مؤسسه نوی تعلیمی و صحبت صمیمی با آموزگاران و دانشجویان تاکید نمودند که در شرایط پیشرفت علم و تکنیک بهتر نمودن شرایط خوب تعلیمی، آماده نمودن متخصصان کسبی در ساحه تندرستی مملکت مهم باشد و در این سمت از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان تدبیرهای ضروری مرحله به مرحله عملی می‌گردند. باعث افتخار و سرفرازی است که امروز با تشبث خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت در سرتاسر مملکت بخشیده به جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای آبادانی و بنیادکاری با مرام ادامه دارند. البته تأسیس‌یابی چنین مؤسسه‌های تعلیمی برای به تعلیم فرا گرفتن دانشجو دختران منطقه کلاب مساعدت خواهد کرد، چون که آن نفرانی که از دهه‌های دوردست منطقه کلاب به مرکز پایتخت و مرکز ولایت رفته تعلیم گرفتن نمیتوانستند، میتوانند آزادانه آمده در ناحیه تعلیم را دوام دهند. مؤسسه تعلیمی کالج طبی اجتماعی ناحیه دنقره فعالیت خود را از روی 4 اختصاص‌های کار همشیرگی، کار فارماسیفتی، کار مامادویگی و کار دندانسازی به راه مانده است. برای در آینده به متخصصان میانه طب صاحب کسب از روی اختصاص‌های ذکر شده تامین نمودن هم ناحیه دنقره و هم منطقه کلاب میباشد. مؤسسه امکان قبول 720 دانشجو را در یک بست داشته در آن دانشجویان از روی 4 اختصاص از جمله کار همشیرگی، فارماسیفتی، مامادویگی و کار دندانسازی آماده کرده می شوند. از روی طرح در تهخانه کالج طبی اجتماعی ناحیه دنقره برای آموزگاران، مدیران کافدره ها و دیگر کارمندان شرایط مساعد کاری مهیا گردیده است. اگر جوانان در جوانی چقدر سعی و کوشش کنند، همان قدر عمل خود را به دست می‌آورد. در کالج حضور داریم که در دهه رخشان زمین یکی از دهه‌های نزدیک ناحیه دنقره قامت درست کرده است و شادی خرسندی ما آموزگاران، دانشجویان و اهل ساکنان این محل خیلی زیاد دیده می شود. شکر استقلالیت میگیریم، شکر صلح و وحدت میکنیم که امروزها در سراسر جمهوری تاجیکستان مخصوصا در ناحیه دنقره بیناهای نو، بیناهای زمانوی، مخصوصا بیناهای تعلیمی قامت راست کرده ایستادند و راست کردند و جوانان زیاد در اینجا و تحصیل فرا گرفته شده ایستادند و تحصیل کرده ایستادند. صد سرفرازی با چنین جوان مردان، با چنین
جوانان سخاوتپیشه که در آبادانی کشور خود سهمگذار هستند. که از سمت‌های اساسی که پیشوای ملت با آن دقت جدی میدن این ساحه معارف و تندرستی است. قریب همه ساله در همه ناحیه‌ها و دهه‌های جمهوری بناهای نوی مؤسسه‌های تعلیمی بنگاه‌های طبی ساخته به استفاده داده می‌شوند. از جمله در ناحیه دنغره یک کالج طبی که با تمام تجهیزات و دارای شرایط‌های زمانوی است به استفاده داده شد. همه اون غمخواری که پیشوای ملت نسبت ساحه معارف تندرستی میکند سرمشق کاری خود نمودم کوشش میکنیم که دانشجویان را تربیت کرده صاحب معلومات کنیم که دانش آنها طلبگوی بازار جهانی باشد. در آشیانه یکم و دوم بینا صنفخانه‌های بر هوای دندانسازی، آناتومیا، همشیرگی، فارماسیوتی، صنفخانه‌های کامپیوتری، کیمیا، کتابخانه و در آشیانه‌های دیگر جهتی در شرایط خوب تحصیل نمودن دانشجویان صنفخانه‌های تعلیمی با امکانات‌های معاصر علم آموزی بنیاد گردیده است. در حجره دندانسازی یک عدد دستگاه معاصر موجود است که توسط آن تجربه علمی و نظریوی عملاً اجرا می‌گردد. استоматология дар ду марҳила яъне ки истифода бурда мешавад. яъне ки марҳилаи клиникӣ ва гирифтани қола ва муайян кардани бемориҳо, дуюмаш бошад яъне ки дар лаборатория омода кардани дандонҳое ки дар коки даҳон гузошта мешавад, протезҳое ки мисол дар коки даҳон гузошта мешавад. дар ин ҷо яъне ки ҳам қисми клиникӣ ва ҳам қисми лабораторӣ ба пуррагӣ омӯзонда мешавад. пеш аз ҳама миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки шароити хуб барои оянда яъне ки мутахассисон муҳайё месозанд. яке аз дастгоҳҳои навтарине ки дар стоматология истифода бурда мешавад дастгоҳи муосир ин креслои стоматологӣ буда бештар барои тарзи дуруст ва барои муайян кардани бемориҳо дар стоматология истифода бурда мешавад. дастгоҳ яъне ки пурра нав мебошад ва ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. ин метавонад ки ба тариқи осонтар яъне ки хизматрасонӣ карда шавад. барои он мутахассисоне ки дар оянда метавонанд ба ин дастгоҳ кор кунанд сифати хуби хизматрасонӣ яъне ки расонида мешавад. барои омода гаштани мутахассисон дар оянда ин бениҳоят роли муҳим мебозад ва метавонад ки донишҷӯёни мо дарсҳои амалиро дар дохили ҳамин муассиса яъне ки ба пуррагӣ гузаранд ва нозукиҳои корро яъне ки аз худ кунанд. ҳуҷраҳои корӣ ва синфхонаҳои таълимии муассиса бо системаи мутамаркази гармидиҳӣ пайваст шуда бино дар фасли зимистон бо гармӣ пурра таъмин карда мешавад. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои оғози корҳои сохтмонии бинои нави хобгоҳ барои 320 донишҷӯ санги асос гузоштанд. аз рӯи тарҳ бинои хобгоҳ 9 ошёна сохта шуда он бо таҷҳизоти зарурӣ аз ҷумла ҳуҷраҳои барҳаво, рахти хоб, ҷевон ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти муҳим таъмин карда мешавад. маврид ба таъкид аст ки соҳибкорон ва шахсони ватандӯст дар ноҳияи данғара дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тадбирҳои ободониро дар деҳот ва маркази ноҳия вусъат мебахшанд то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастовардҳои назаррас ва шукӯҳу шаҳомати хоса истиқбол карда шавад. мақсад аз бунёди муассисаи нави таълимӣ сам гузоштан дар корҳои ободонӣ ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни муқаддас мебошад. ба ин мақсад дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамъияти деҳоти корис ноҳияи данғара бинои нави замонавӣ иборат аз 7 ошёна ба истифода додем ки муҷаххас бо таҷҳизотҳои нави таълимӣ мебошад. мо хушҳол аз онем ки пешвои миллат пайваста соҳибкоронро дастгирӣ менамояд ва ин иншоот барои тайёр намудани мутахассисони миёнаи тиб дар хилояти хатлон тӯҳфаи арзандаи пешвои муаззами миллат дар арафаи ҷашни муқаддас солагии истиқлолияти давлатӣ ба ҳисоб меравад. барои фароҳам овардани шароити зист барои донишҷӯю омӯзгорон нақша дорем ки дар шафати бино хобгоҳи замонавӣ иборат аз 9 ошёнаро ба тамоми шароитҳо сохта ба истифода диҳем. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми соҳибкори ватанӣ фаррухи давлаталиро барои саҳм гузоштан дар тадбирҳои ободонӣ шоистаи таҳсин хонданд. аз соли 1968 ин деҳаро ёд медиҳам
و وقتی که دهه رو با امروز مقایسه میکنیم از زمین تا آسمان فرقیت ها دیده می شود و همه این فرقیت ها با تشبث و زحمت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سرچشمه میگیرد. کالج اجتماعی طبی ناحیه دنقره در دهه رخشان زمین در شاهراه دنقره بلجوان ساخته شده است که 3 ناحیه را میتواند که طالب علم یا دانش آموزانش را قبول نماید. گرد و اطراف بنا در دایره تدبیرهای آبادانی با درختان سایه افکن و گلهای رنگارنگ موسمی و همیشه سبز آرا داده شده. نمای شبانه انشاد با نصب چراغک‌های روشندهنده به سیمای ناحیه زیبایی دیگر ضم می‌نماید. با مسئله مورد کارکرد وسیع قرار دادن محصولات کشاورزی طی سالهای اخیر عمیقاً توجه ظاهر کرده می شود. به این سمت فعالیت در برابر ساختارهای دولتی اینچنین بخش خصوصی هم دقت خاصه روانه کرده است. امروز در دایره سفر کاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به دهه غرغره دهات کارز ناحیه دنقره کارگاه استحصال مکران و کارکرد میوه و سبزیجات اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان را مورد بهره برداری قرار دادند. جزئیات بیشتر در شرح نوبتی برنامه. 16 ایون در دایره سفر کاری در شهر و ناحیه‌های ولایت ختنون اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در دهه غرغره دهات کارز ناحیه دنقره کارگاه استحصال مکران و کارکرد میوه و سبزیجات اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان را مورد بهره برداری قرار دادند. خوشبخت منم از آن که صاحب وطنم، سرمست چو اندلیب باغ و چمنم، با زحمت و با تلاش پیشوای بزرگ آباد شده سرتاسر دیه کهنم. آمده خوش آمده شاهی وطن، مرحبا مردی دلاگاهی وطن. در انشاء نوبنیاد 20 نفر متخصص وطنی فعالیت میکند. در کارگاه مذکور نوشابه، شربت، مربا در مجموع بیش از 14 نمود محصولات از زردآلو، شفتالو، آلوچه، سیب، خرما، پمیدار و غیره استحصال میگردد. اینچنین خطهای تکنولوژی امکانیت می‌دهد که از حساب ذخیره‌های کنسنترات میوه‌های وطنی و با وارد نمودن کنسنترات میوگی‌های تروپیکی از قبیل اپلسین، ماندارین، مانگو و دیگر میوه‌های سیتروسی در همه فصل سال استحصال شربت‌های گوناگون به راه مانده شود. دستگاه و تجهیزات کارگاه‌های استحصالی از جمهوری اوکراین آورده شده است. به خاطر ذخیره محصولات استحصالی کارخانه انبارها بنیاد کرده شده است که امکان می‌دهد در همه فصل سال محصولات جوابگوی طلبات و دارای صفت بلند پیشنهادی ساکنان گردانیده شود. ما در سیخ مکرانبراری جایگیر هستیم که در یک مدت کوتاه همین سیخ را از اوکراین آورده
аллакай ба истифода додем ва ҳар рӯз 7 тонна макарон истеҳсол карда мешавад. гандум аз худамон аст, замони худамон ҳаст, дар коргоҳи худамон орд мекунем ва набинетон ки омада боз мо макаронам истеҳсоли худамон мекунем ки зиёда аз 42 намуди макарон бароварда мешавад. арзиши аслии макарони мо аз арзиши ҳам чакана ҳам яклухте ки мо аз дигар ширкатҳо мехарем ками кам аз 30% нархаш арзонтар мебошад. биноҳои истеҳсолӣ ва инфраструктураи он мутобиқ ба талаботи замони муосир бунёд карда шуда дорои имконияти мусоиди кору фаъолият мебошад. ҳамчунин дар ин рӯз намоишгоҳи маҳсулоти истеҳсолшудаи коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардид. дар намоишгоҳ 14 намуд макарон, орд, консерваҳо, шарбату афшура, мураббо, маҳсулоти ширӣ, гандум, лубёгиҳо, картошка, мака, мурғ, тухм ва сару либоси низомӣ барои сарбозон пешниҳод карда шуд. ташкилу ба роҳ мондани фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар назди агентӣ имкон медиҳад ки солона беш аз 20% маблағҳои буҷет сарфа гардида дар баробари бештар дастрас намудани маҳсулоти ғизоӣ ҳамзамон сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ аз ҷиҳати экологии тоза таъмин карда шаванд. мавриди зикр аст ки айни замон дар агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 12 корхонаи хоҷагиҳои ёрирасон ки самти фаъолияташонро соҳаҳои кишоварзию саноатӣ дар бар мегирад амал менамояд. корхонаҳои назди агентӣ дорои 97195 гектар замин аз ҷумла 2280 гектар заминҳои корами обӣ, 984 гектар лалмӣ, 536 гектар боғу токзор, 58919 гектар чарогоҳ, 5 гектар гармхонаи доими амалкунанда мебошад. дар доираи дастуру супоришҳои президенти мамлакат баҳри ноил гаштан ба ҳадафи саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми стратегӣ ва тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо зерсохторҳояш иқдом гирифтааст ки бо роҳи бунёди иншооти муосири истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ин самт саҳми арзанда гузорад. сарвари давлат зимни ифтитоҳи иншоот ва шиносоӣ бо маҳсулоти истеҳсолӣ масъулонро вазифадор намуданд ки ба сифати коркарди маҳсулот таваҷҷӯҳи бештар дода бо истифода аз имконоти мавҷуда ва дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди соҳаро таъмин созанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ғарғараи деҳоти корези ноҳияи Данғара бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Алиро ба истифода доданд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхона 25 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шуданд. 16 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ғарғараи деҳоти корези ноҳияи Данғара бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Алиро ба истифода доданд. мо сухан озод зимин бар мекунем, шукри ободии кишвар мекунем, шукри истиқлолу амни ин ватан, ифтихор ҳар ҷози сарвар мекунем. пешвои арҷманд хуш омадед, раҳнамову дилписанд хуш омадед. иншоот аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Файзализода Сайфиддин дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати кишвар саноатикунонӣ бо суръати мамлакат бунёд карда шудааст. иқтидори лоиҳавии корхонаи истеҳсолӣ дар якшабонарӯз коркарди 25 тонна ашёи хом ва омода намудани 3,5 тонна равған мебошад. пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Алӣ 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шуд. баъри иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтем ки чунин коргоҳи истеҳсолии равғанбориро сохта ба истифода диҳем. дар корхонаи мо айни замон 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошад. аз ин шумора 20 нафарашонро занон ташкил медиҳад. занҳо асосан дар
корҳои сабук, яъне ба сабандӣ ҳамон зарфҳои равғангирӣ ҷобаҷокунӣ дар амборҳо ҷалб карда шудааст. мо аз дастгириҳои ҷаноби олӣ рӯҳ баланд шуда пай ободии ватан талош мекунем. хати истеҳсоли равған аз дегҳои бухорӣ, сехи равғантозакунӣ, омода намудани қуттиҳои пластикӣ ва бастубанд иборат буда, равғани растанӣ дар зарфҳои пластикӣ 1, 2, 3 ва 5 литра ҷой карда мешавад. корхона бо мақсади таъмини талаботи сокинон бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва дорои сифати баланд таъсис дода шуда, дар он аз зағир, рапс, офтобпараст, сиёҳдона ва чигит равған истеҳсол карда мешавад. мувофиқи нақшаи пешбинишуда ашёи хом барои истеҳсоли равғани ҷавобгӯи талабот дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ аз хоҷагиҳои кишоварзӣ дастрас карда мешавад. дастгоҳу таҷҳизоти корхона аз ширкатҳои бонуфузи Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид карда шудааст. баъди ифтитоҳи корхона сарвари давлат дар намоишгоҳ бо маҳсулоти истеҳсолии корхона шинос гардид. иттилоъ дода шуд ки равғани дар корхона истеҳсолшуда дорои сифати баланд буда, бо маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои ватанию хориҷӣ рақобатпазир мебошад. дар корхонаи мо 12 намуди маҳсулотро коркар карда метавонем. аз он ҷумла пумадона, зағир, кунҷит, маҳсар, дигар намуди маҳсулоти донагиро мо равғанашро ҷафида мегирем. дар вай сех бо прессҳо равғанро аз таркиби пумадона ҷудо намуда сони ба ин сех ворид мегардад. дар ин сех аввалдараҷа дар деги якум мо бо маҳсули содаи кавсики равғанро тоза намуда, баъд аз он ба маҳлули содаи ишқори намак, пас аз он мо бо хокаи сафед, баъд аз он мо дар дегҳои буғӣ вайро ҷӯшонда, хушбӯй карда, ширин карда, баъд аз он аз филтр гузаронда сони дар навбати охир ба зарфҳои полиэтиленӣ 1 литра, 2 литра то 5 литра рехта ба мизоҷон пешкаш менамоем. маҳсулоти мо маҳсулоти сифаташ баланд буда рақобатпазир мебошад. мо мутахассисони корхона иқдом гирифтем ки дар оянда маҳсулоти худро ба сатҳи ниҳоӣ коркар карда расонем, дар бозори дохилӣ рақобатпазир бошад. партовҳое ки аз истеҳсоли равғани мо ҳосил мегардад, дар оянда мо истеҳсоли собун, дигар намудҳои маҳсулоти шӯшӯии зарфҳо, хокаи шустушӯи либоси дигар чизро дар оянда истеҳсол намоем. таъкид кардан ба маврид аст ки талаботи сокинони ҷумҳурӣ ба равғани растанӣ дар як сол 126 000 тонна буда, айни замон дар ҷумҳурӣ 41 корхонаи истеҳсоли равғани растанӣ бо иқтидори 160 000 тонна фаъолият менамояд. дар ноҳияи Данғара дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ низ бо маром идома дошта, бо ин васила дар беҳтаршавии инфраструктураи деҳоти ноҳия ва баланд гаштани сатҳи некуаҳволии мардум қадамҳои устувор гузошта мешавад. соҳибкори маҳаллӣ Файзализода Сайфиддин низ бо ҷонибдорӣ аз ташаббусу роҳнамоиҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати саҳм гузоштан дар ободии як гӯшаи ватан иқдом гирифт ки иншооти муосири саноатӣ бунёд намуда дар пешрафти соҳа ва таъмини сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор саҳми хешро гузорад. ба хотири зебогии муҳит ҳамзамон коргарони коргоҳ атрофи иншооти истеҳсолиро сафолакпӯш карда гулу бута ва ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинониданд. бино бо тарҳу услуби хоси меъморӣ бунёд шуда гирду атрофи он
чароғон гардидааст. Дар ҳамин ҷо ҳамчунин ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бунёди корхонаи истеҳсоли маводи шустушӯӣ, хишти пухта, мебел, дару тирезаҳои пластикӣ, бетон, бинои коллеҷи тиббӣ, маркази саломатӣ, муассисаи таълимӣ, боғчаи кӯдакона ва биноҳои истиқоматии баландошёна муаррифӣ карда шуд. Сарвари давлат бо гузоштани санги асос ба корҳои сохтмонӣ оғоз бахшиданд. Корхонаи маводи шустушӯӣ дар назди корхонаи равғанбарорӣ сохта шуда беш аз 12 намуд мавод истеҳсол мекунад. Коргоҳ бо иқтидори истеҳсоли 1.5 тонна маводи шустушӯӣ дар як шабонарӯз сохта мешавад. корхонаи истеҳсоли хишти пухта дар масоҳати 15 гектар бунёд гардида, иқтидори солонаи он ба 2 миллиону 500 ҳазор дона хишт баробар мебошад. дар корхонаи мебел ва дару тирезаҳои пластикӣ тибқи лоиҳа истеҳсоли миз, курсӣ, ҷевон, рахти хоб, дару тирезаҳои пластикӣ ва дигар ашёи зарурӣ ба роҳ монда мешавад. иттилоъ дода шуд ки бунёди иншооти соҳаи саноат имкон медиҳад дар баробари таъмини сокинон ҳамзамон наздики 100 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин шавад. мувофиқи лоиҳа коллеҷи тиббӣ дуошона буда барои ба таълим фаро гирифтани 100 донишҷӯ ва маркази саломатӣ бо 20 кати хоб пешбинӣ шудааст. муассисаи таълимӣ барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 1280 нафар хонанда ва боғчаи кӯдакона барои 120 нафар бунёд карда мешавад. мавриди зикр аст ки иншооти мазкур бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони бо нангу номуси ноҳия дар доираи ташаббусҳои созандаи пешвои миллат сохта мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ифтитоҳи корхонаҳо ва шиносоӣ аз лоиҳаҳои нав иқдоми созандаи соҳибкорони ватаниро шоистаи таҳсин хонда таъкид доштанд, ки бунёди чунин иншоот имкон медиҳад, ки инфрасохтори ноҳия беҳтар гашта, сатҳи некуаҳволии мардум бо таъсиси ҷойҳои нави корӣ баланд бардошта шавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ғиҷоваки деҳоти пушинги ноҳияи Данғара муассисаи касбию иҷтимоии хусусии тиббӣ ва маркази барқарорсозии нури тибро ба истифода супориданд. барои ба талаботи замон ҷавобгӯй гардонидани иншоот муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ дастрас карда шудааст. гузориш дар ин бора. шумо соҳибдилу дардошноед ҷаҳон донад бузургии шуморо, шумо ҷо дар дилу дар дидаҳоед, фидоии диёри мо шумоед, ҷаҳони ифтихори мо шумоед, тамоми мушкили мо гардад осон, умеди мо мадори мо шумоед, меҳрубонеду раият парваред, дар ғами фардои халқу кишваред, мо равонем аз пайи сино, вале дарди миллатро шумо дармонгаред. ба дунё аз ҳама пеш илми тиб аст, ниёзи халқи олам бар табиб аст, мададгори табиб аммо шумоед, куҷо мисли шумо моро ҳабиб аст. زندگی با آرزوها زندگی است، مقصد ما هم دوا بخشندگی است. ما طبیب خلق خود باید شویم، ما حبیب خلق خود باید شویم. 16 ایون اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دهه غجاوک دهاتی پوشینگ ناحیه دنغره مؤسسه کسبی و اجتماعی خصوصی طبی و مرکز барқарорсозии нури тибро ба истифода супориданд. иншоот аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Маҳмадова Бахтинисо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд карда шудааст. муассисаи касбию иҷтимоии хусусии тиббӣ ва маркази барқарорсозии нури тиб аз таххона ва 6 ошона иборат буда дар майдони 17 гектар замин дар кӯтоҳтарин муҳлат ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд карда шудааст. дар ошонаи якуми бино нуқтаи қабули беморон, 3 ҳуҷраи озмоишгоҳ, ҳуҷраҳои ултрасадо, амрози даруна, ҷарроҳӣ, дандондармонӣ, доругузаронӣ, ҳуҷраи хатна, бемориҳои қалб, ҳуҷраи занона ва ҳуҷраи кории ҳамшираи калони тиб ҷойгир мебошад. ошонаи дуюми бино аз ҳуҷраи таваллуд ва бемориҳои занона, ҳуҷраи навзодон, 2 ҳуҷраи баъди таваллуд, 7 кати хоб,
ҳуҷраи ташхиси беморон ва ҳуҷраи дорugузаронӣ иборат аст. дар ошонаи сеюм ҳуҷраи ҷарроҳӣ, 2 ҳуҷраи баъди ҷарроҳӣ, ҳуҷраи дорugузаронӣ, ҳуҷраи захмбандӣ, 6 ҳуҷра бо 12 кати хоб мавҷуд аст. имрӯз сухан дар бораи технологияи нави муосири ҳозирзамони дунявӣ меравад ки мо соҳиби ин технологияи нав шудем ва бо бовари комил гуфта мешавад ки ба воситаи чунин технологияи нави муосири ҳозирзамони дунявӣ ё ин ки технологияи ҷадид мешавад ҳам ҷарроҳиҳои оддӣ ва ҳам ҷарроҳиҳои мураккабро дар ҳудуди ҷумҳурӣ на танҳо дар беморхонаҳои марказӣ ва мешавад ки ҳатто дар беморхонаҳое ки дар сатҳи районӣ ҳастанд гузарондани чунин амалиётҳои ҷарроҳӣ. ошонаи чороми бино барои беморони амрози даруна пешбинӣ шуда. аз ҳуҷраи табибон, ҳуҷраҳои дорugузаронӣ, физиотерапевтӣ, 9 ҳуҷра барои беморон бо 18 кати хоб ва ҷой барои истироҳати беморон иборат аст. ошонаи панҷуми бино барои барқарорнамоии саломатӣ, физиотерапевтӣ махсус гардонда шудааст. дар ошонаи шашум дар синфхонаҳои илмомӯзии компютерӣ бо 15 адад компютер ва ҳуҷраи омӯзгорон бо фарогирии зиёда аз 150 нафар донишҷӯ шароит фароҳам оварда шудааст. дар таҳхонаи бино 3 ҳуҷраи бахшҳои ронандагӣ бо 40 ҷои нишаст, ҳуҷраҳои лойдармонӣ дар масоҳати 200 метри мураббаъ ҷойгир мебошад. илова бар ин дар паҳлӯи бинои асосии бинои 4 ошхона сохта шудааст ки дар ошонаи якум ошхона, дорухона, ҳуҷраи гиёҳдармонӣ ва ҳуҷраи нозири минтақавӣ ҷойгир мебошад. дар иншоот 60 ҷойи хоб барои омӯзгорон ва донишҷӯён мавҷуд аст. барои ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани иншоот муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ дастрас карда шудааст. дар фасли сардӣ барои бо гармӣ таъмин намудани иншоот системаи гармидиҳӣ бо ангишт фаъолияткунанда насб гардида, ҳамчунин саҳни бино ободу зебо карда шудааст. пеш аз ҳама сипосу миннатдории аҳли деҳаро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуда, дар ин радиф изҳор менамоям ки бо дастгирӣ ва ҳидояти ҷаноби олӣ дар деҳаи мо як иншооти тандурустиву зебову барҳаво қомат афрохт ки аз ин сокинони ин деҳа ва деҳаҳои атроф ҳам метавонанд аз ин дармонгоҳ ки ҳама шароитҳои табобатии замони муосирро дорост баҳра баранд. сохтмону ба истифода додани ин иншооти иҷтимоӣ пеш аз ҳама аз сиёсати дурандешонаи сарвари давлатамон манша мегирад. мо ҷавондухтарону занҳои деҳот кӯшиш менамоем ки ҷавобан бо ин ғамхориҳои роҳбари давлат бо саъю кӯшиш дилу нияти пок меҳнат карда дар ободу зебо гардонидани ин гӯшаи диёрамон саҳмгузор бошем. муассисаи касбию иҷтимоии хусусии тиббӣ ва маркази барқарорсозии нури тиб дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ аз ҳисоби даромади софи соҳибкорони маҳаллӣ бунёд карда шудааст. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур имкон медиҳад ки ҷавонони деҳот ба таълиму тарбия ва касбомӯзӣ ҷалб карда шаванду сокинон бе харҷи зиёдатӣ дар маҳалли худ ба табобат ва муолиҷа фаро гирифта шаванд. зимни ба истифода супоридани иншоот сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми бунёдкоронаи соҳибкори ватаниро шоҳистаи таҳсин хонда ба сифати корҳои сохтмонӣ, шаклу усуб ва дигар тадбирҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. президенти мамлакат мутахассисони соҳаи тандурустиро барои дар сатҳи баланд ба аҳолӣ расондани хизматрасонии тиббӣ ҳидоят карданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Данғара майдони парчами давлатиро мавриди истифода қарор доданд. 16 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Данғара майдони парчами давлатиро мавриди истифода қарор доданд. парчами ту парфешон шуд Данғара, қалби ту аз навҷавон шуд Данғара, бо талошу ҷаҳдҳои пешво шӯҳратат рӯи ҷаҳон шуд Данғара. ин қадар сарсабзу хӯрам гаштаӣ, доманат гулгулфишон шуд Данғара,
باغ‌هایت دلربای و پرثمر، مهر تو در جسم و جان شد دنغره، زهی پیشوای معظم ملت. майдони парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи таҷлили сазовори ҷашни умумимиллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардида, дар он барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. масоҳати умумии майдони парчам 3 гектар буда, он аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бо ҷалби мутахассисони ватанӣ ва бо тарҳи муосир бунёд ёфтааст. баландии сутунпояи парчами давлатии тоҷикистон дар ноҳияи данғара 70, дарозии матои он 18 ва паҳноияш бошад 9 метрро ташкил медиҳад. роҳравҳои ҳудуди майдони парчам дар масофаи беш аз 6500 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шуда, дар он 86 чароғаки равшанидиҳанда насб гардида, барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ва сайёҳон курсиҳои нишаст гузошта шудааст. дар ин ҷо як фаввораи чоркунҷашакли тариқи мусиқӣ фаъолияткунанда низ бунёд ёфтааст, ки дарозии он 12 ва паҳноияш 8 метр буда, дорои 96 нуқтаи обпошӣ мебошад. инчунин атрофи боғи парчам бо 8900 адад ниҳоли ҳамешасабзи арчаи навъи туя девор гирифта шуда, дар ҳудуди он зиёда аз 615 адад дигар намуди дарахтони ороишии нодир шинонида шудаанд. масоҳати сабзкоришудаи ҳудуди боғи парчам бошад 190 метри мураббаъро ташкил медиҳад. қайд кардан ба мавриде аст, ки дар доираи сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба варзиш ва
солимгардонӣ дар ин ҷо майдончаи бозии футбол ва бозии кӯдакон сохта шудааст, ки ҷавобгӯи талаботи замони муосир мебошад. масоҳати майдончаи варзишӣ 800 ва бозии кӯдакон 500 метри мураббаъро дар бар мегирад. дар майдончаи бозии кӯдакон таҷҳизоти дилхушӣ насб гардидааст, ки он барои истироҳату фароғати хуби дусроякон мусоидат менамояд. ба хотири мунтазам об мондани ниҳолҳо ва гулу бутаҳои ороишӣ, хатҳои об, обанбори захиравӣ дар ҳаҷми 500 метри мукааб ва 3 адад насоси обкашӣ насб гардидааст. майдони парчами давлатӣ дар маркази ноҳияи Данғара барои сайругашти сокинону меҳмонон ҳангоми рӯзона ва шабона ва баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ фароғатӣ бисёр мувофиқ мебошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баробари ифтитоҳи иншооти мазкур таъкид намуданд, ки дар маркази ноҳияи Данғара қомат афрохтани парчами давлатӣ нишони олии гиромидошт ва арзгузорӣ ба арзишҳои волои давлатӣ буда, барои боз ҳам баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ ва ҳисси ватандӯстиву ватанпарастии насли ҷавон ва дар маҷмӯъ кулли сокинони ноҳия нақши муҳим мебозад. нимаи дуюми имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи маркази ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бинои беморхонаи вилоятии бемориҳои сироятиро, ки бо тарҳи муосир бунёд шудааст, ба истифода доданд. бинои беморхонаи сироятӣ бо мақсади дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда аз 5 ошёна иборат аст. корҳои сохтмонӣ дар муддати кӯтоҳ бо заҳмати софдилонаи мутахассисону сохтмончиёни ватанӣ бо сифати баланд ва тибқи стандартҳои меъморӣ муосир анҷом ёфта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. тибқи лоиҳа беморхонаи вилоятии бемориҳои сироятӣ дар ноҳияи Данғара дорои 200 кат буда, барои ташхису табобат ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ шароиту имкониятҳои васеъ фароҳам аст. ошёнаи якуми беморхона 18 ҳуҷраи корӣ дошта, дар он шуъбаи қабул, ҳуҷраҳои функсионалӣ, шуъбаҳои оҳиёгарӣ, ҷарроҳӣ ва паразитологӣ ҷойгир мебошад. дар ошёнаи дуюм 19 ҳуҷраи корию ташхисӣ, шуъбаҳои табобатии кӯдакона, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти пешрафтаи тиббӣ муҷаҳҳаз гардида шудаанд, бунёд шудааст. бинои беморхонаи вилоятии бемориҳои сироятӣ дар ноҳияи Данғара бо дастуру супоришҳои бевоситаи президенти мамлакат дар давраи пандемияи бемории сироятии COVID-19 бунёд гардида, барои саривақт табобат кардани маризоне, ки ба бемориҳои гуногуни сироятӣ гирифтор шудаанд, шароити мусоир фароҳам омад. ошёнаи чоруми беморхона аз 29 ҳуҷра иборат буда, дар он бемориҳои зарпарвин ва касалиҳои сироятӣ махсусан хавфнок табобат карда мешавад. дар маҷмӯъ беморхонаи вилоятии бемориҳои сироятӣ дорои қариб 120 ҳуҷра барои беморон мебошад. дар асоси лоиҳа дар ошёнаи панҷум кафедраи бемориҳои сироятии донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ҷойгир буда, бо тамоми дастгоҳу лавозимоти таҳсил таъмин мебошад. дар беморхонаи мазкур табибони соҳибтаҷриба ба кор ҷалб карда шуда, аз ин пас онҳо донишу таҷрибаи андӯхтаи хешро самаранок истифода мебаранд ва беморонро саривақт табобат мекунанд. дар оянда дар ин беморхона табибони ҷавони донишманду лаёқатманд аз ҳисоби хатмкунандагони донишгоҳи давлатии Хатлон ба кор ҷалб карда мешаванд. ҳангоми боздиди пешвои миллат аз беморхона табибон ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхориҳои ҳамешагиашон нисбат ба кормандони соҳаи тиб, махсусан дар шароити пандемияи ҷаҳонӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз табибон даъват ба амал оварданд, ки ҳангоми фаъолият бо беморон пеш аз ҳама хушмуомила бошанд, зеро бемор бештар аз дигарон ба муомила ва сухани хуб муҳтоҷ аст, яъне табиб ҳам бо дорую дармон ва ҳам бо рафтору гуфтори шахси беморро муолиҷа ва табобат мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи файзбахши деҳоти Оқсуи ноҳияи Данғара бинои маркази таъминот ва ташхиси бехатарии Кумитаи озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди истифода қарор доданд. зимни шиносоӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки марказ аз 4 шуъба аз қабили шуъбаи бактериологӣ, серология, фитосанитарӣ, карантинӣ ва тухмӣ иборат мебошад.
ҳамаи утоқҳои корӣ ва ҳуҷраҳои ёрирасон бо компютер ва дигар лавозимоти зарурӣ таъмин карда шудааст ки ин омил дар ояндаи барои беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти мутахассисони марказ мусоидат менамояд. мувофиқи лоиҳа бинои нави маркази таъминот ва ташхиси бехатарии озуқавории ноҳияи Данғара аз таҳхона ва 5 ошёна иборат буда бо тарҳи нав ва унсурҳои миллии муосири шаҳрсозӣ бунёд гардидааст. мавриди зикр аст ки то имрӯз кормандони ин ниҳод дар ноҳияи Данғара дар бинои кӯҳна ки ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ набуд фаъолият доштанд. бинои нав ва озмоишгоҳҳои замонавии он бо технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ аз ҷумла дастгоҳу таҷҳизоти муосири ташхисӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мутахассисон бо истифода аз имкониятҳо сари вақт ҳамагуна маводи хӯроквориро аз ташхис гузаронда дар бораи таркиб ва бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ хулосаи дақиқ пешниҳод менамоянд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ ба шароити муҳайё гардида дар бинои нав ва сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, ҳангоми суҳбат бо кормандон таваҷҷӯҳи онҳоро ба таъмини амнияти озуқаворӣ, назорати доимӣ ва бехатарии маҳсулоти истеъмолӣ ки шарти муҳими солимии мардум ба ҳисоб меравад, ҷалб намуда барои беҳтару хубтар ба роҳ мондани фаъолият дар оянда дастуру супоришҳои мушаххас доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи аввали лоиҳаи хатти оби нӯшокии деҳоти боғпарвари ҷамоати оқсӯи ноҳияи Данғараро мавриди истифода қарор доданд. 16 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи аввали лоиҳаи хатти оби нӯшокии деҳоти боғпарвари ҷамоати оқсӯи ноҳияи Данғараро мавриди истифода қарор доданд. дар деҳоти боғпарвар пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тоб додани ҷӯмак ба фаъолияти марҳилаи аввали ин шабакаи обрасонӣ оғоз бахшиданд. дар марҳилаи аввали иншоот ки дар доираи татбиқи ҳадафҳои 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо дастуру ҳидояти бевоситаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ амалӣ шуд 7240 нафар аҳолии деҳаҳои боғпарвар, чаманистон ва баҳори ноҳияи Данғара бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд. об аз канали калони дуюми Данғара тариқи насосҳои махсус аввал ба ду ҳавзи ғунҷоишашон 250 метри мукааб ворид гардида, пас аз безараргардонӣ ба ҳавзи ғунҷоиши 500 метри мукааб интиқол ёфта баъдан ба аҳолӣ тақсим мегардад. масофаи хатти оби нӯшокӣ 1 километру 400 метр буда тариқи ду қубури обгузари қутрашон 160 миллиметр оварда шуд. дар марҳилаи аввал барои анҷоми корҳои сохтмонӣ аз қабили бунёди чоҳҳои амудӣ, ҳавзҳои захираи об, васлу насби таҷҳизот ва қубурҳои қутрашон гуногун 3 миллиону 600 ҳазор сомонӣ сарф шудааст. ҳамзамон барои фаъолияти муназзами ин шабакаи муосири обрасонӣ як адад трансформатори тавоноияш 250 киловолт ампер насб карда шуд. корҳои сохтмонии лоиҳаи мазкур моҳи феврали соли равон дар доираи эълон гардидани соли 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ оғоз гардида дар муҳлати муайяншуда бо сатҳу сифати баланд анҷом ёфт. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳу сифати корҳои анҷомёфта изҳори қаноатмандӣ намуда ба масъулон ҷиҳати дар марҳилаи дуюм низ бо сифат анҷом додани корҳои сохтмонӣ ва кашидани хатти оби нӯшокӣ дастуру маслиҳатҳо доданд. аз рӯи маълумоти масъулини корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ дар марҳилаи дуюми лоиҳа тибқи дастуру супоришҳои сарвари давлат бо насби ду насоси обкаш зиёда аз 9300 нафар сокини деҳоти оқсӯи ноҳияи Данғара бо оби ошомиданӣ босифат таъмин хоҳанд гашт. барои татбиқи лоиҳаи хатти оби нӯшокии деҳоти боғпарвари ҷамоати оқсӯи ноҳияи Данғара ки дар маҷмӯъ ду марҳиларо дар бар мегирад зиёда аз 555 миллион сомонӣ сарф карда мешавад ва дар солҳои наздик мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ дар ҷамоати мазкур бартараф мегардад. айни замон дар ноҳияи Данғара барои солтосол беҳтару хубтар намудани таъминоти аҳолӣ бо оби нӯшокӣ дигар лоиҳаҳо низ мавриди татбиқ қарор доранд. бо татбиқи пурраи ин лоиҳа маҷмӯан ду ҳавзи калони захираи об ва дигар иншооти зарурӣ бунёд гардида наздики 20 000 сокинони маҳаллаҳои оқсӯ бо оби тозаи нӯшокӣ аз лиҳози экологӣ тоза
таъмин карда мешаванд. лозим ба таъкид аст ки то инҷониб сокинони 3 деҳаи номбурда аз норасоии оби ошомиданӣ танқисӣ мекашиданд ва акнун бо ташаббуси сарвари давлат ин мушкилии онҳо роҳи ҳалли хешро пайдо намуд. ҳамзамон аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ ба масофаи 1 километр роҳи деҳаи боғпарвар мунфарш карда шуд. сокинони деҳоти оқсӯи ноҳияи Данғара